Ассалому алейкум бародару хоҳаро. Ҳар бори шаҳри Душанбе сарому вайрон мешавад. Мефаҳмонам барои чӣ. Маладёш бачаҳои тоҷик, духтарои тоҷик дар шаҳри Душанбе, дар сентри Тоҷикистон якдигараш қади ба забони урусӣ гап мезананд. Ман намедонам вай ба забони урусӣ гап мезананд, фикр мекунанд курутоянд ё изо мекашанд ба забони тоҷикӣ гап задан. Кадом уруса дидагӣ ки дар сентри Москва қати урусҳои худаш тоҷикӣ гап зананд. Бародарои мо дар Самарқанду Бухоро, дар дигар давлат, дар давлати бегона то ҳозира тоҷикӣ гап мезананд ки забони тоҷикӣ айбайн нарава. Не ки мардими мо, мардими тоҷик дар шаҳри Душанбе ҳами хелишдагианд ки ирӯз пага Душанбе мери ҳама урусӣ гап мезананд, ба ма маҷбурам ки забони урусиро ёд гирам Душанбе биём. Гудакҳои яхеш тоҷиканд, дар сентри Тоҷикистон дар Душанбе зиндагӣ мекунанд, забони модарии худшона намедонанд. Мре ба ҳамрӯз.